салом ба ҳама. Дар ин видео аз бозии World Tracker пул мегирем. ссилка барои бозӣ дар поёни видео мешавад. Ва пеш аз пулро гирифтан ман дар бораи ҳамин бозӣ камтар ба шумо гап мезанам. Барои пул кор кардан дар ин бозӣ начат сессияро интихоб мекунем. Бозӣ сар мешавад ва мо ҳам хел телефонро дар ягон ҷо мемонем, дигар ҳеҷ кор намекунем. Телефон худаш ба мо танга кор мекунад. Тангара метавонем ба пули ҳақиқӣ алиш кунем. Дар боло баланси моро нишон додисай, поёнда бошад нишон додисай ки чанд сония мо ҳамин барномаро истифода бурдесем. Поёнашда бошад скорости кории моро нишон додисай. Ва ман бозиро стоп метавонам, кондитсия интихоб мекунам, як бори дигар кондитсия интихоб мекунам, атлишнаро зер мекунам ва менюи бозида медуроем. Мегзарем ба таври пулгирӣ. Барои пуломона гирифтан аз тарафи дасти рост угли поён значоки охирона интихоб мекунем. Дар ин ҷо мо метавонем пуломона бигирем. Дар боло баланси моро нишон додисай. Дар баланси ма бошад 0.45 USDT. 10,000 тангаш бошад 0.01 USDT мешавад. Поёнда бошад кашлокоро нишон додисай ки дар кадом кашлоко метавонем пуломона бигирем. Пуломона метавонем дар кашлоки Payeer, Khedra, Gcash, Danacash, Advocash, PayPal, Perfect Money, AirTM ва дигар кашлокое ки дар ҳамҷо дидесем метавонем пуломона бигирем. Дар Payeer минимал каш 0.35 USDT. ма Payeer кашлока интихоб мекунам, подтвердита зер мекунам ва дар ҷое ки номер шота нависаги рақами кашлоки Payeer мона бояд бинависем. Payeer кашлока мекушоем ва дар баланси ма ҳозир 21 рубла 72 копейка. Аз тарафи дасти чап угли боло ҳамин рақами кашлоки Payeer мона. Ин рақамона копировать мекунем, бозида меояем бо ҷои номер шота рақами кашлоки Payeer мона менависем ва ҷое ки сума нависаги чанд қадар пуле ки кор кардагием менависем. ман 0.45 USDT кор кардагием, 0.45 менависам. Подтвердита интихоб мекунам. Як бори дига подтвердита интихоб мекунам ва дар ин ҷо бошад мо бояд верификатсияро бигзарем. Верификатсияро чӣ хел гузашта мешавад? Мо подтвердита зер мекунем ва ин ҷо камера пайдо мешавад. Ҳамон камераро гирон мекунем, селфи сурат мегирем, тамом верификатсияро мегзарем. ман подтвердита зер мекунам ва верификатсияро гузаштам. 0.45 USDT дар баланси ма гузарондам ва ин ҷоро маҳкам мекунем. бозиро мебинем ки дар баланси ма чанд қадар пул монда ва ина баланси ма 0 шудак дар бозӣ. Payeer кашлока мекушоем. дар баланси ма ҳозирам 21 рубла 72 копейка. Як бор кашлокмона обновид мекунем ва ина баланси ма 60 рубла 45 копейк шид. аз тарафи дасти рост угли поён историяро интихоб мекунем ва ин ҷо мо дар охирон сообщения нишон додагие ки дар баланси мо 44 сент гузашта, 1 сент комиссия гирифта. Пул мода гузашта 20 июли 2024 соати 17:07. байни 4-5 дақиқада пул дар баланси шумо мегзарад. ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. то видеоҳои дигар.